Ҳафтина резки гашти. Гуфта, аэропортҳо маҳкам, ягон хе въезд нест. Хай, шефо намондан, охи омадем, чӣ кор кунем? Мешинан, як ужин пужин мекунан. Мардак ҳаму кухни дастшӯӣ бурам, меги, нигоҳ мекунӣ, як одам ҳамита гардина кушо. Занак меги, ҷи биё, кие худозда дар кухни мо хеле меги, он ҳам сидқили ҳамсоиро мед. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин, агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салому алайкум, бародарои азизи Шермаҳмадиҷон. Як қиссаи навбатӣ пешниҳоди шумо мекунем. Пеш як қиссаро гуфтан, Аллоҳ нигаҳбони мову шумо бигардад. Мардаки бечора ай кор мегарда, мебиёй, занака мега: «Срочно либосҳои маро ҷамъ кун, як ҳафтина ма командировка мерам». Хай, занак либосҳоро ҷамъ мекуна, полный ход мардака гисел мекуна. Занак дарав любовник дошта, любовник ша файрод мекуна: «Бихе, биё». Любовник ам дарав кару фар ки мешинан, як ужин пужинчи мекунан, кору бороро мебинан. Ҳамин лаҳзаҳо дар звонок. Занак медаву меро, мегӯ: «Ва, и шавҳари мо омад, и чӣ гап меша, и мо чӣ кор мекунем?» Гуфтаи, мо дар 15-ум этажем, я иҷа придан невозможно, ма чӣ кор кунам? Ма медонистиам хеле мегу, вай мара гуфта буд, ки я ҳафтина мерам. Либосҳоро пӯш, гуфта, вале ма сарсош мерам. Либосҳоро пӯшидай, гуфта, мерем кухни, ту як кор мекунӣ, ранги раҳмати Ленин дастанам хеле мекунӣ, мести, фаҳмидӣ? Усунаш дар гардани ма. Мардаки бечора мепӯши либосҳоро, мера, ранги раҳмати Ленин гарданакиш каҷ, ҳаму кухни дамихе места. Мардак медуроя: «Чӣ гап шид, чӣ гап шид, занак, чӣ гап шид? Ҳама тинч, ҳама тинч. Чӣ боди ту дара бабара командировка мерам гуфти, ҳафтина резки гашти?» Гуфта, аэропортҳо маҳкам, ягон хе въезд нест. Хай, шефо намондан, охи омадем, чӣ кор кунем? Мешинан, як ужин пужин мекунан. Мардак ҳаму кухни дастшӯӣ бурам, меги, нигоҳ мекунӣ, як одам ҳамита гардина кушо. Занак меги, ҷи биё, кие худозда дар кухни мо хеле меги, он ҳам сидқили ҳамсоиро медони, сидқили ҳамсоира, он ҳамо омадан, гуфтам, магазин дам хеле Ленини фурӯшаи дастш ҳамитара ман гирифтум, я то овардум, нигоҳ ка, чихе прикол нахай, кухни диместа, ин нунага овнага. Хай, хорошо, шав меша, мардак хати занак постель, кору борошон, хай, зиндагишонро мебинад. Ягон лаҳзае мегузара, мардак ҳама хел сушняк мехапиша, майда майда мехеза, тарафи кухни мерава. Тарафи кухни мера, дари холодильник ҳуй мекуна, як хлеба ҳама ҷои ғавзша мебуру, як кусок колбаса мемона, сыр мемона, майонез мемона, анамхе мереза, мереза, мереза. И бечора гарданукиш каҷаса дига мебара, даҳаи ҳамуду месаха. Вай бечора ай тарси ҷон гардан қир кида наметона. Бихумаге, бихумаге, ону тигом ман 2 рӯз дар хони ҳаму сидқул гӯшна истодам, ягон худозда як бутерброд надод, ма гарданакта каҷ нагӣ.